ҷаҳонишавӣ таърифҳои зиёдро дар бар мегирад. ҳар як шахс онро аз диди худ маънӣ дод ва аз ҷанбаи хосе тавсиф мекунад. ҷаҳонишавӣ чист? Чӣ гуна ба зиндагии мо таъсир мегузорад ва он дар худ кадом тарафҳои мусбат ва манфӣ дорад? ҷаҳонишавӣ ҳамчун раванди муттаҳидсозии фарҳангу сиёсатҳо, илму техника ва ба якшакл овардани системаҳо ва барқарор намудани робитаҳо ҳамчун падидаи беназири иҷтимоӣ фаҳмида мешавад. ба ибораи дигар, фарояндҳои ҷаҳонишавӣ бо мурури замон тӯл кашида ҷомеаҳои ҷаҳонро якранг месозад. раванде ки дар оянда ҳамаи башарият бо далели ваҳдати биологӣ муттаҳид мешаванд. равандҳои ҷаҳонишавӣ масири ҳазорсолаҳо роҳро дар пай мегирад. аксар фарояндҳои пештараи ҷаҳонигароӣ бо шикаст рӯбарӯ шудаанд, зеро онро аксарияти аҳолии ҷаҳон то он даме ки суръати рушди технологияҳо камтар аз суръати тағйирёбии насли одамон буд, намепазируфтанд. аз сабаби он ки раванди техникӣ рушди ахлоқӣ ва фарҳангии инсониятро пеш гирифтааст ва бо сабаби муносибати ғайримуқаррарии дастовардҳои тамаддун рахна дар ахлоқу фарҳанги ҷомеа овардааст. заминаи ба вуҷуд омадани мафҳуми ҷаҳонишавӣ яке аз масъалаҳое буд ки метавонистанд кишварҳои абадқудрати ҷаҳониро сари мизи муайяне ё ин ки сари дастурхони манфиатҳо ҷамъ кунад, то ин ки онҳо тавонанд аз ин мафҳум хеле хуб истифода намоянд. аз ин хотир метавон гуфт ки мафҳуми ҷаҳонишавӣ дар навбати аввал ҳамчун як падидаи ҷамъиятӣ ба вуҷуд омадааст, чаро чунки омилҳои гуногуне сабаб гардиданд ки ин мафҳум ба миён ояд ва баъдан ҳам худи инсон ки аз ҷумлаи мавҷуди иҷтимоист ва ҳамеша бидуни ҷомеа наметавонад зиндагӣ кардан. аз ин хотир барои ҳалли масъалаҳои асосие ки дар ҷомеа вуҷуд дорад бояд ки ҷомеаи ҷаҳонӣ ба як мафҳуми муайяне гирди ҳам меомаданд ва аз ин хотир мафҳуми ҷаҳонишавӣ ба унвони мафҳуми аввалини иҷтимоӣ метавон гуфт ки ба вуҷуд омад. аммо дар асоси таҳқиқотҳои илмие ки баъдан сурат гирифт, ин дар шакли ба вуҷуд овардашуда, яъне ки хусусан давлатҳое ки аз ин мафҳум зиёд истифода менамоянд, ба ин хотир манфиатҳои худро дар раванди ташаккулёбии ҷаҳонишавӣ медиданд. ҷараёни кунунӣ ҳамчун як раванди ҷаҳонишавӣ таҳти назорати элитаи сиёсӣ, ҷомеаи илмӣ, ҷамъиятҳои пӯшида зери назар гирифта мешавад, зеро онҳо ба ҳаёти давлатҳо ва одамон таъсири назаррас мерасонанд. имрӯз ҷаҳонишавӣ ба муттаҳидсозии тамоми соҳаҳои ҳаёт ва фаъолияти инсон дахл дорад.
сиёсӣ, молиявӣ, илмӣ, техникӣ ва фарҳангӣ ки қисман онҳо дар ин раванд бо ҳам пайваст мешавад ва қисман фурӯ мераванд. Дар гузашта равандҳои ҷаҳонишавӣ бо тавсеяи тиҷорат, ҷангҳо ва фаъолиятҳои сиёсӣ таҳрик карда мешуд. аммо дар марҳилаи ҳозира ҷаҳонишавӣ бар асоси заминаҳои илмӣ, фанноварӣ ва иқтисодӣ интиқол гаштааст. ҷиҳати асосӣ дар ин аст ки ҷаҳонишавӣ як раванде мебошад ки ҳам ҷиҳатҳои мусбит дорад, ҳам ҷиҳатҳои манфӣ дорад. он ба он як баҳои якнавохти ахира додан ғайриимкон аст. вале миллату давлатҳои гуногун вобаста ба саъю кӯшиш ва муносибати худ ба ин раванд аз он истифода мекунанд. масалан ҷаҳонишавӣ барои тараққиёти иқтисодиёт, барои пур кардани буҷаи кишвар, барои ҳамнавову ҳамқадами рафти технологияи замони муосир будан ба ҳама кишварҳо мусоидат мекунад. вале дар паҳлӯҳои дигар ҷаҳонишавӣ бо хусусияти тараққиёти иқтисодияш инчунин ба фарҳангу маънавиёти кишварҳои алоҳида, махсусан кишварҳои олами сеюм таъсири манфӣ метавонад расонад. дар ин раванд бисёр унсурҳои фарҳангӣ, унсурҳои ахлоқӣ, унсурҳои маънавӣ зери таҳдид ва хатар қарор мегиранд. гоҳо ҳатто мумкин аз байн раванд. ҳоло як фарзие ҳаст ки баъзе бисёрии забонҳое ки ба раванди ҷаҳонишавӣ он қадар эҳтиёҷ надоранд ва талабот надоранд ва дар ин раванд иштирок намекунанд, оҳиста оҳиста онҳо мумкин аз байн раванд. элементҳои алоҳидаи ҳам фарҳанг, ҳам санъат, ҳам ахлоқ онҳом аз байн мераванд. элементҳои асосии ин равандро бештар манфиатҳои иқтисодӣ, манфиатҳои моддӣ, манфиатҳои молӣ ва инчунин сиёсӣ афзалият медиҳанд. лекин боз зикр намудан лозим аст ки кишварҳои муваффақ, миллатҳои муваффақ вобаста ба сатҳи худ, кӯшиши худ ҳамеша сай мекунанд ки ҳам дар ин раванд аз он истифода карда ба манфиатҳои иқтисодии худ, ҳам унсурҳо ва заминаҳои фарҳангии худро нигоҳ доранд. бархӯрдҳо идома дошт ва то ба имрӯз ин масъалаҳо метавон гуфт ки дар дохили ҳар яке аз ин кишварҳо ба даст овардани манфиатҳои онҳо идома дорад. вале омили асосии ин ки дар раванди ҷаҳонишавӣ кадом дар шакли дигар гӯем субъектҳои муносибатҳои байналхалқӣ метавонанд бештар манфиатҳои худро ба даст оранд ё ин ки манфиатҳои гурӯҳҳои дигареро дар зери хатари худ қарор диҳанд, метавон гуфт ки дар навбати аввал худи давлатҳои абарқудрат ба унвони субъектҳои таъсиррасон дар раванди муносибатҳои сиёсии ҷаҳонӣ ки ҳастанд, онҳо метавонанд муносибатҳои бештареро бирасонанд. асосан ҷаҳонисозӣ тавассути шахсиятҳои баландпоя эҷод карда мешавад, махсусан чеҳраҳои шинохта ки манфиатҳои шахсӣ ва ҷамъиятҳои бегонаро дунбол мекунанд, дар ҳоле ки ҳадафҳои онҳо пинҳон боқӣ мондаанд. ин низомро метавон истилоҳан дасиса ном бурд. касоне ки манфиате дар ин раванд доранд, ҳангоми ифшо шудани ин ҷараён бештар саъй мекунанд ки ин равандро беэътибор ҷилва диҳанд. дар ин раванди ҷаҳонигароӣ бештар кишварҳое дастгирӣ меёбанд ки аз ин раванд пуштибонӣ мекунанд. воқеиятҳои имрӯзаи ҷаҳон хуб ин манзараҳоро инъикос мекунанд. раванди тақлидгарои кишварҳои хурд ё ин ки кишварҳои дар ҳолати рушд ба кишварҳои абарқудрат метавон гуфт ки дар солҳои 80 то соли 2010 хеле хуб буд. чаро чунки аксари кишварҳо мехостанд ки дар раванди ташаккулёбии давлатҳои худ он ба самти давлати амрико ё ин ки кишварҳои аврупо рӯ биёранд ва манфиатҳои худро ё ин ки сохтори сиёсии худро, ташаккул додани масъалаҳои институтҳои ҷомеаи шаҳрвандии худро дар самти раванди ташаккулёбии кишварҳои аврупоӣ таҳаққуқ бубахшанд, яъне ки ба онҳо тақлид намоянд ва сохтори сиёсии худро, сохтори иҷтимоии худро чӣ ҳам аз нигоҳи сохтори сиёсӣ ки давлат ҳамчун институти бузурги таъминкунандаи манфиатҳои сиёсию иҷтимоии давлат қарор мегирад ва аз ҷониби дигар раванди ташаккулёбии ҷомеаи шаҳрвандӣ ва он принсипҳои асосӣ ва дигар институтҳо ва дигар ниҳодҳои асосие ки дар раванди сохтани ҷомеаи демократӣ ба онҳо тақлид мекарданд. вале агар ба асарҳои солҳои ахире ки аз ҷониби худи муҳаққиқои аврупоӣ пешниҳод мегардад, онҳо аллакай ба як буҳрони бениҳоят бузурге расидаанд.
و شما پیش از همه نگاه کنید به این مسئله که بسیار این مفهوم در کتاب اونها هم بسیار ذکر می شود. مثلا سوسیال کپیتال، یعنی سرمایه اجتماعی، اونها علاقه به بنبستی مسئله های اجتماعی رسیدن. اونها دیگر چیزی ندارن که به جامعه بشری پیشنهاد نمایند. چی در مسئله تأمین مسئله های اجتماعی در نوبت اول خود عائله که اونها علاقه تمام قرطه های تمام اون منبع های علمی یا اخلاقی که داشتن در مسئله تامین نمودن عائله همچون بزرگترین چیزی که جامعه از اون تشکل می‌یابد دیگر علاقه چیزی ندارند. با گفته بعضی از تحلیلگران جهانیشوی روندی طبیعی و ناگزیر است. این روند را تنقید کردن دشوار است و آن را بیشتر طبقه فعال لیبرالی جامعه که خود را آزاداندهش مینامند پیش میبرند. چونین به نظر میرسد که آنها کمند، اما داد و فریاد آنها از هر جا به گوش میرسد. جنبه های اقتصادی و مالیوی فرآیند اساسی جهانیشوی میباشد. راه کلیدی برد آنها از بین رفتن نظام های الهیده پولی است که به این وسیله واحد های اقتصادی از هم جدا شده در جهان کاهش مییابند. آنها خواه یا جزء یک سیستم جهانی میشوند یا نابود میشوند. در این جریان رویدادها اندیشمندان و تحلیلگران چنین اظهاری نظر менамоянд که به نظر چنین میرسد جهانیشوی در جهانی کنونی یک روند ناگزیر است و تنها یک فلاکت گلوبالی به مانند آبخیزی فراگیر میتواند آن را پیشگیری نماید. تاریخشناسان چنین اندیشه دارند که نمونه برجسته متحدشوی انسانیت در گذشته افسانه برج بابل است که هنگام ساختن آن تمدن یگانه به بسیار پدیده‌های بی‌نظیر انسانیت دست یافته است. در این روند جهانیگرایی بیشتر سهم شرکت‌هایی که زیاده در چندین کشورهای جهان فعالیت دارند عمیق‌تر است. زیرا روند رشد تکنیک و تکنولوژیای معاصر شرکت‌هایی را به وجود آورده است که دست آنها در تمام کشورهای دنیا به آسانی می‌رسد و سرمایه این شرکت‌ها بیش از سرمایه نصف دولت‌های جهان را در بر می‌گیرد. صاحبان این شرکت‌ها حصه نظررس بازار جهانی تکنولوژی‌های بلند و جریان‌های مالیوی را نظارت می‌کنند. فضای اساسی جهانیشوی تکیه بر استحصالات مادی و اقتصادیات است. در آن بیشتر توجه به منفعت‌های مادی می‌شود. منفعت‌های مادی که به آن روانه شدند که ثروت‌های طبیعی و اقتصادی همه کشورهای جهان و منطقه‌های الهیده را هم به این روند جلب نمایند، مورد استفاده قرار بدهند و به واسطه دیگر خصوصیتش در آن ظاهر می شود که کوشش به خرج می شود که ساحه‌های الهیده صنعت کنونی تکنولوژی معاصر مونوپولیای شرکت‌های الهیده ابرقدرت قرار بگیرند و بازارهای جهانی را زیر تاثیر خود و با منفعت فروش مال و اشیاءهای خود قرار بدهند. اصلا از زمانی که بگیم نظریه مناسبت‌های سرمایه‌گذاری و کپیتالیستی تشکل یافتن و همچون نظریه پرداخت شد، معلوم شد که سرمایه یعنی همه وقت کوشش میکند که یا سرمایه‌داران همه وقت و پیوسته کوشش میکنند از همه بالا باشند. این هدفی اصلی و بگیم فلسفه اصلی مناسبت بازرگانی است و برای آنها دولت، کشور، فرهنگ و عموما بگیم چیز یک بازار است و از همه وقتی که آنها توانستند نفوذ خود را حتی در سطح حاکمیت گذارند، دیگر بازار یا سرمایه می شود بگیم که معیاری یگانه و معیاری اساسی و چینک اساسی همه چیزها است که البته در این روندها جنبه انسانی، جنبه فرهنگی، جنبه هویتی افراد اصلا باید که از نظر بیرون کرده شود. زیرا طلباتی بگیم که بازار عمومی همین است که همه باید یکسان باشد. برای استعمال کننده یکسان پیشنهاد نمودن مواد یکسان خوبتر است و کسی که این مواد رو پیشنهاد میکند دیگر بگیم که معین کننده بگیم تا یک اندازه تاریخ و مسیری همه روندها می شود و این چیز میتواند تا اندازه برای از خود بیگانه شدن انسان باز هم مؤثر باشد.
асосан василаҳое ки имрӯз нақши боризро дар масири ҷаҳонишавӣ иҷро мекунанд инҳоянд: интернет, шабакаи иттилоотии муштарак ки инсониятро муттаҳид мекунад, стандартикунонии маҳсулот ва доштани сертификатҳои аҳамияти ҷаҳонӣ дошта ки ҳамкории байналмилалиро дар бисёр соҳаҳо фароҳам меоранд, эҷоди як забони умумӣ ки имрӯз ҷаҳонгароён забони англисиро ба ин тарз табдил медиҳанд, ба миён овардани асъори ягонаи ҷаҳонӣ, дастакории шуъури омма, таъсири равонӣ ба гурӯҳи назараси одамон ва барангехтани ниятҳои муайяне ки ба воситаи телевизион, санъат ва таблиғ амал менамоянд ва дигар намунаҳое ҳастанд ки ниҳоят ҷаҳон метавонад бо роҳҳои гуногун муттаҳид шавад. ҷаҳонишавӣ падиде ҳаст ки аввал аз ҷаҳонишавии иқтисодӣ шурӯъ шуд. яъне ибтидои равандҳои ҷаҳонишавӣ дар замони истеъморӣ ё пас аз истеъморӣ ин ба вуҷуд омадани бозори ҷаҳонӣ шуд ва дигар бозор чунин шуд ки талаботи бозор ҳатто манофеи миллии кишварҳои гуногунро ва аз ҷумла кишварҳои ҳатто абарқудратро тавонист масалан дар зери таъсири худ қарор диҳад ва ҳатто баъзе кишварҳое ки ҳам аз лиҳози бигем иқтидори иқтисодӣ ва ҳам аз лиҳози иқтидори ҳарбӣ ва дигар наметавонанд дар баробари ин равандҳои умумӣ истодагарӣ кунанд ва ҳатто баъзе аз бигем мутахассисон ва коршиносон аз ҷумла яке аз бигем мутахассисон ва пажӯҳишгарони бисёр маъруфи бахши миллатҳо ва миллатгароӣ ташаккули миллатҳо ва умуман давлатҳои миллӣ ҷон эрик ҳобсбаум мегӯяд ки шояд эҳтимоле ҳаст дар ин равандҳо баъд аз соли масалан 2050 ба баъд таъсири давлатҳои миллӣ чунон дар ҳамин равандҳои ҷаҳонӣ чунон заиф мегардад ки дигар баъзе аз ниҳодҳову ташкилоту ширкатҳои фаромиллӣ дар нуфузу қудрати худ аз миллатҳову бигем давлатҳои ҳатто давлатҳои сатҳи бигем ки даҳгонаи аввал баландтар мешавад ва бигем дигар инҷо муҳоҷират масалан гарчанде пештар ҳам вуҷуд дошта бошад вале дар рафти ҷаҳонишавӣ муҳоҷират ба як элемент ба як нишонаи асосии рафти ҷаҳонишавӣ табдил ёфтааст. ҳам муҳоҷирати меҳнатӣ, ҳам муҳоҷирати таҳсилӣ, ҳам муҳоҷирати мавсимӣ. мо бояд кӯшиш кунем ки дар замони муосир муҳоҷирати мо фақат муҳоҷирати корӣ набошад, балки дар ин раванд муҳоҷирони мо бо дониш, бо ихтисосҳои муайян, бо талаботе ки масалан дар он кишварҳои алоҳида онҳо тавонанд ҳам дар иқтисодиёт, ҳам дар саноат, ҳам дар дигар соҳаҳо ҷои кор пайдо кунанд, даромад дошта бошанд, дар рафти истеҳсолот нақш бозида бошанд ва инчунин бозори дохилии мо ҳам бояд ба сатҳи дараҷаи лозимаи яъне истеҳсолоти саноатии худ қадам мезорад. қарори охирони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар масъалаи аз кишвари аграрию саноатӣ ба кишвари саноатию аграрӣ табдил додани Тоҷикистон як қадам дар соҳаи ҳифз намудани бозори дохилии худ, тавсия бахшидани масъалаҳои истеҳсолот, истеҳсолӣ, саноатикунонии кишвар мебошад ва мо барои ин раванд, барои ин амал фикр мекунам замина ва имкониятҳои хубе дорем. дар раванди ҷаҳонишавӣ қудратмандон фарҳанг ва ҳуввияти халқҳои заиф ва хурдро хароб мекунанду несту нобуд менамоянд ё шароити зиндагиеро ташкил мекунанд ки ба ин оварда мерасонад. дар бораи саранҷом ва натиҷаи хатми ҷаҳонишавӣ айни ҳол тасаввуроте возеҳе вуҷуд надорад, аммо ҷаҳон аз рӯйдодҳои аввалини инсонӣ бемайл гашта онро ба табиати инсон бегона хонда рӯ гардонданро оғоз мекунад. масъалаи дар зери омилҳои манфии раванди ҷаҳонӣ қарор гирифтани ҷомеаи ҷаҳонӣ хеле баҳсҳо дар аз нигоҳи таҳлилҳои илмӣ ҳам хеле зиёд гардидааст. худи масъалаи
тамаддун яке аз масъалаҳое ки умдае ки дар сатҳи байналмилалӣ ва дар сатҳи ҷаҳонӣ ҳам аз ҷониби олимо бисёр мавриди баҳс қарор мегирад ва ҳатто ин ду мафҳуме ки бо ҳам метавон гуфт ки яки бархурди тамаддунҳо дигари гуфтугӯи тамаддунҳо ин аллакай нишондиҳандаи ин аст ки кадом тамаддун беҳтар аст. касе ки пешниҳод мекунад бархурди тамаддун он аз ҷавҳари шахсияти он олим муайян аст ки дар асоси олами ботини худ баҳо медиҳад ки бояд мо бо инҳо чӣ кор кунем ва дар тарафи дигар мебинем ки пешниҳод мешавад бо унвони гуфтугӯи тамаддунҳо. доштани тамаддун худаш хеле масъалаи хеле бузург аст. ҳеҷ тамаддуне бар зидди олами башарӣ қадам намегузорад, вале мутаассифона имрӯз ин пешгирӣ карда натонистани манфиатҳои худ ва ҳамчунин хостаҳои худро болои миллатҳои гуногун бор кардан аллакай як навъи безории миллатҳо аз тамаддуни бегонаи ғарб аллакай ба вуҷуд омадааст. ин чизе ҳаст ки инро ҳеҷ гуна пӯшидам намешавад. ба ин хотир мо мебинем ки хусусан бо васоити ахбори omma аз ҷумла ба воситаи интернет, ба воситаи телефонҳои мобилӣ, ба воситаи расонидани шаклҳои гуногуни бедор кардани гӯё ин ки ин кишварҳо аз ҷумла кишварҳои ақиб мондааст, вале пешгӯиҳои илмӣ инро нишон медиҳад ки аллакай дар соли 2050 норасида аллакай дар 20 ё 30 соли ахир қутби раванди кишварҳои пешрафта аллакай аз ғарб ба тарафи шарқ меояд. ин чизе ҳаст ки аксари муҳаққиқон ба ин назаранд. онҳо ҳам ки имрӯз мехоҳанд ки коре бикунанд то ин ки тамаддуни худро бар миллатҳо бор кунанд, гуфтаҳои худро, андешаҳои худро бор кунанд, ба ҳамин хотир аст ки намехоҳанд ки он сарчашмаи қудратмандии худро аз даст бидиҳанд. тасаввур кунед як маротиба кишварҳои пешрафта ҳар рӯз мебинӣ ки кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ масалан мустақиман ронандаеро мебинӣ ки мустақиман мепаронанд. хоб пас чӣ гуна метавон гуфт ки онҳо ба унвони як ҷомеаи идеал метавонад барои ҷомеаи башарӣ баромад намояд. ин худ аллакай хандовар аст. ба хотири ҳамин сохтани ҷомеа дуруст ки аз нигоҳи иқтисодӣ, аз нигоҳи пешрафтҳои технологӣ мо каме ақибем, ин қабул аст, вале ҳамагон медонанд ки бузургтарин таълимотҳое ки метавонад инсонро бисозад, ҷомеаро бисозад ва аз инсон ба унвони беҳтарин улгӯи башарӣ ки барои ҳамдигар хидмат кунанд, ин фақат метавон дар кишварҳои шарқӣ бахусус дар кишварҳои осиёи миёнае ки онҳо дорандаи тамаддуни хоси маншаъ гирифта аз як адабиёт ва фарҳанги болое ҳастанд ки онҳо метавонанд ҷомеаи худро дуруст бисозанд. имрӯз зеҳни башарӣ худро бо назарияи такомул инкишоф дода андешаи сохтани як низоми зиндаи ҷаҳониро тавсея медиҳад. ҷараёни эволюсия метавонад вобаста ба шароит ва ниёзҳои аксари мардум якчанд маротиба тағйир ёбад. аксарияти одамон мефаҳманд ки ҷаҳонишавӣ аз рӯи қолабҳои табиӣ нест, зеро ин раванд ба элитаи ҷаҳонӣ табдил додани истисморгарони халқҳои сайёра ва сарватҳои он мебошад. аммо ҳатто дар чунин шакли каҷрафторӣ ҷаҳонишавӣ инчунин хусусиятҳои мусбат ва афзалиятҳои намоён дорад. фазои умумии иттилоотӣ ба шарофати интернет ба вуҷуд омадааст. одамони қисматҳои гуногуни ҷаҳон бо ҳам муошират мекунанд. барои бисёр одамон имкони худшиносӣ дар зиндагӣ вуҷуд дорад. мавҷудияти тақрибан ҳама гуна сарватҳои моддӣ барои тамоми аҳолӣ, мубодилаи таҷриба пеш аз ҳама ба воситаи интернет ва мероси фарҳангӣ, муттаҳид кардани миллатҳо барои ҳалли мушкилотҳое ки худашон эҷод карданд ва тақсимоти меҳнатӣ ки ҷаҳонишавӣ барои он бисёр мусоидати фаъол менамояд. табақабандии рӯзафзуни ҷомеа, тақсимоти одамон ба қудратмандон, сарватмандон ва бенамоён, асъори ягонаи ҷаҳонӣ, нақши назараси технологияҳои рақамӣ дар иқтисоди ҷаҳон. умуман раванд идома дошт, идома дорад ва идома хоҳад ёфт. ягона савол ин аст ки он ба кадом самт тела дода мешавад ва барои аҳолии ҷаҳон чӣ натиҷа хоҳад дошт.